баҳри иҷрои банди 6 нақшачорабиниҳои асосии Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиа гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои мудофиа гражданӣ эътино, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодда барои солҳои 2025 бо мақсади санҷиши сатҳи омодагии мақомоти идоракунӣ, баландбардоштани малакаи касбии ҳайати роҳбарикунандаи мудофиа гражданӣ, такмили малакаи мустақилона амал намудан дар ҳама гуна ҳолатҳои фавқулодда дар ноҳияи Темурмалик машқи мукаммали мудофиа гражданӣ доир ба мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда ва қувваю воситаҳои зернизомҳои вазифавӣ ва ҳудудии низоми ягонаи давлатии ноҳия оид ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулодда ҳангоми боридани боронҳои пайдарпай ва зери хавфи обмонӣ қарор гирифтани ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия гузаронида шуд. бо садои бонки хатар ба қувваю пайвастани селу обхезӣ дар дарёи Сурхоб қувваю воситаҳои зернизом аҳолии назди соҳилро хабардор намуда барои ба ҷои бехавф кӯчонидани онҳо чораҷӯӣ намуданд. аҳолии деҳаҳои назди соҳил ба нуқтаи ҷамъшавии эвакуатсионӣ кӯчонида шуданд. кормандони шабакаҳои барқи ноҳия баҳри пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуш хатҳои барқиро ҷудо намуда интиқоли барқро ба ин мавзеъ қатъ карданд. аҳолиро аз рӯи тартиби муайян ба нуқтаи эвакуатсионӣ оварданд ва онҳоро ба қайд гирифтанд. барои ба нуқтаи қабули эвакуатсионӣ расонидани аҳолӣ техника ва дигар воситаҳо сафарбар карда шуданд. занону кӯдакон ва як қисми аҳолӣ тариқи автомошинаҳо бо роҳбаладии хадамотҳои зернизом ба нуқтаи қабули эвакуатсионӣ расонида шуданд. ҳамзамон чорвои аҳолӣ ба ҷои бехавф интиқол ёфта, бойторон тамоми чорвои калони Шохтор ва моли майдаро ваксинатсия намуданд. дар нуқтаи қабули эвакуатсионӣ техника ва таҷҳизоти зарурӣ барои бартараф намудани ҳолатҳои фавқулодда омода гардида буд. ҳамзамон аҳолиро ба рӯйхат гирифта дар хаймаҳои муваққатӣ ҷойгир намуданд. кормандони соҳаи тиб ва шахсони осебдида ва шаҳрвандоне ки ба муоина ниёз доштанд ёрии аввалини тиббӣ расониданд. кормандони хадамоти давлатии санитарию эпидемиологӣ нуқтаи эвакуатсионӣ гирду атрофи хаймаҳо ва дигар мавзеъҳоро безарар гардониданд. кормандони хадамоти сӯхторхомӯшкунии ноҳия дар нуқтаи эвакуатсионӣ сӯхтори шартиро ки аз афтиши зерпояи хатҳои барқӣ ба вуқӯъ пайваста буд хомӯш карданд. кормандони ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ чанд нафар ҷинояткоронро ки ба дуздии молу амволи аҳолӣ зарардида машғул гардида буданд дастгир намуданд. гурӯҳи зудамали шуъбаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиа гражданӣ дар минтақаи Клоб осебдидаи шартиро аз ошёнаи дуюми бино наҷот дода ба назди ёрии таъҷилӣ интиқол доданд. ҳайати роҳбарикунандаи мудофиа граждании ноҳия дар якҷоягӣ бо намояндагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиа гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз хаймаҳои аҳолӣ ба нуқтаи эвакуатсионӣ интиқол додашуда дидан карда бо онҳо ҳамсӯҳбат шуданд. шаҳрвандон бо садои бонки хатар лавозимоти аввалиндараҷа ва ҳуҷҷатҳои худро гирифта аз мавзеи хатарнок баромаданд. барои онҳо дар ин нуқтаи эвакуатсионӣ тамоми шароитҳои зарурии муваққатӣ муҳайё гардонида шудааст. зарардидагон дар хаймаҳо бо ҷои хоб, об, нон ва хӯроки гарм таъмин карда шуданд. намояндагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ташкил ва гузаронидани машқи мукаммали мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Темурмалик баҳои баланд доданд. дар натиҷаи гузарондани машқи мазкур маълум гардид ки ҳайати роҳбарикунандаи мудофиаи гражданӣ қуввавоситаҳои низоми ягонаи давлатӣ вазифаҳои амалии худро дар сатҳи зарурӣ ба амал бароварда ва аҳолии ноҳия ҳангоми рух додани ҳолатҳои фавқулодда барои кӯчонидан ба ҷойҳои бехавф аз иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва дастури супоришҳо дар сатҳи зарурӣ баромада метавонанд. дар анҷоми машқ намояндаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайати роҳбарикунанда ва қувваю воситаҳои зернизомҳои вазифавӣ ва ҳудудии низоми ягонаи давлатии ноҳия барои дар сатҳи баланд гузарондани машқи мазкур изҳори миннатдорӣ намуданд. ба як қатор роҳбарони ташкилоту корхонаҳо, зернизомҳои вазифавӣ ва иштирокчиёни фаъоли машқ сипоснома ва тӯҳфаҳои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Темурмалик супорида шуд. Назирмади Сафар, Азизуллои Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Темурмалик.